Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон, зимни суҳбати онлайниаш аз Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, хост курсии раёсатҷумҳурии Тоҷикистонро холӣ кунад. Кабирӣ гуфт, дар сурати ихтиёран ба истеъфо нарафтани раисҷумҳур, худи мардуми кишвар ӯро маҷбур ба истеъфо хоҳанд кард. раҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон бо таъкид гуфт, вақте раҳбари як ташкилоти сиёсӣ чунин мавзӯъро интихоб мекунад ва талаб мекунад ки президенти кишвар аз қудрат дур карда шавад, пас ин маънии онро дорад, ки бо тамоми масъулият ва бо огоҳии комил ва бо андеша ва таҳлили вазъият ин мавзӯъро интихоб кардааст. Муҳиддин Кабирӣ гуфт, дар сурати иҷро нашудани ин талаб аз ҷониби раисҷумҳур, бояд худи мардум дар фикри он бошад, ки чӣ гуна шахсеро ки дигар салоҳият ва ҳатто ҳаққи маънавии президент буданро аз даст додааст, бояд аз қудрат берун кунад. Он ҳам бидуни кадом хушунату ҷидол ва бидуни зарари бузург бар ҷомеаву мардум ва миллат. Муҳиддин Кабирӣ гуфт, вақте мо мегӯем ки президент аз сари қудрат дур карда шавад, бояд барояш далел дошта бошем, чунки имкон надорад, ки дар як кишваре як гурӯҳе ё як ҳизбе ё ҳатто мардум ҳам бидуни кадом далел ё асос талаб кунанд, ки бояд раҳбарияти кишвар аз қудрат дур карда шаванд. ба гуфти роҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон, кофӣ аст рафтори 3 моҳи охири раисҷумҳурро ҳамчун президент ва ҳамчун нафари масъули аввали кишвар таҳлил кунем, болои миз гузорем ва ба ин натиҷа бирасем, ки президенти имрӯзаи Тоҷикистон на дигар салоҳият ё қудрату тавонмандии мудирияти кишварро дорад ва на ҳаққи маънавии раисҷумҳур буданро. давоми ин матлабро метавонед аз пойгоҳи паём мутолиа кунед.